Конкурс мошин анамихе Сайёд ТВ ҳароми бадбахт инамихе мисол астраҷои хича мошинои хича дар чӣ мекуна, видео мекуна, мисол гуфти гапҳо пешниҳод мекуна ба мардума. Иҷо бародармон бигем билет харидагиай 26 000 сомон гуфтагиай, бите астраҷиро метумта 6 моҳ баин гузашта 6000 сомонша додай, дига 20 000 сомон дигаша надодаиша, фиребш кадай. Баъд астраҷиро медода ки надодаш, сумшам надодай хичам. Бо ака нигоҳ ки иҷа нигоҳ ки чӣ гуфтай, оз ма мемонам чиша хитам фалон мекунам, ака мара қора дора. Ана и бачае ки мисол қарздор ай бин меган звони дузд ғар бо дороза и рост будай да. На самом деле и ту ба куҷо маса чӣ кадаси? Ма тура ку ба номи худо ну тани забор да мемонам, краскат мекунам. Ту хеле айдур гап наза, бихе пеш биё, ай пеш чахчах ку. Айдур мехези, дашном мекунӣ, ҳақорат мекунӣ. Ту кихта кӣ мегирӣ? Чӣ гуфтеси ту? Ту як мошенники ҳароми охӣ. Инам хеле конкурс мекунӣ, ҳаром мехӯрӣ, фаҳмидӣ? Фарзандота ба ҳаром тарбия мекунӣ, ҳат пага ҳаром мебирӣ, меравӣ, фаҳмидӣ? Барои ҳамин бо хел звондурозӣ пеши ман наку. Бишносем, бидонем, инҷа суратшо дидесен. Сайёд ТВ я ҳарома, мошенника, конкурс мекунад, бовараш накунем, бародари азиз. Ба худо ина бародар голосош, ина мисол доказательствош ду касай. Оли бо боша, бародари азиз, ягон кас дигата фиреб кардагӣ боша, дар комментария бинависен, ки мисол ҳамин одам ҳамин хеле бо кадоме боша набоша, роҳӣ кунен. Ман из пас дига хок ёро мебезам, ман ёре хе намемонам. Якта якта ҳамаша мебурам, нишон метавам. Сайёд ТВ, то кай фиреб мекунӣ? Аллоҳ ва расул ҳаромуш мега, Аллоҳ ва расул ҳаромхӯрд мега, ман не, фаҳмидӣ? Ҳаромхӯри ту и хеле ҳаром, и хеле конкурс. Сураи Моида ояти 90-а нигоҳ кун, 90, 91-а. Аллоҳе ки моро халқ карда, ҳамун гуфтесташа ки ҳаром ҳамин бозиро наку. Риҷзу мин амали шайтони, амали шайтония, фаҷтанибуҳу лааллакум туфлиҳун. Шумо аи дурӣ ҷӯен, фардо дар назди ман наҷот биёен, мега Аллоҳ. Не ки ту дурӣ намеҷӯӣ, ту чӣ намекунӣ? Инам хеле конкурс мегзаронӣ, инам хеле мардума фиреб мекунӣ, ҳақ мехӯрӣ. Ту пага чӣ ка мебирӣ, чӣ ка ҷавоб мегӣ дар хонаи қабр? Бо мехе зубону дароз бо мара дашном мекунӣ, ҳақорат мекунӣ, шарм нокарда, ҳаё надошта. Ту бадбахт девона шидаи, чӣ шидаи? Ман тара ҳар рӯз аз пас видео мекунам, ҳар рӯз видеот мекунам дар Тикток, Инстаграм, Ютуб, Телеграм, ВК видео, любой ҷо да мебурорум. Та тамошо как бибурор, чӣ ҳунаре дорӣ, чизе дорӣ, гап зан бигӣ. Телеграм канали ма да бидуроен, бисёр факти далело ҳаста. Бо кадоми фиребтон карда боша, Телеграм канали ма да бидуроен, муроҷиат кунем. Мода дар комментария закрепить мекунам, бидуроен, иншааллоҳ, муроҷиат кунем. Айс пас хок ёро мебезем. Ози адати дигаш ҳаста, ино Умар ТВ бо меган, ята дига ҳастай, бо ноя дигаш ҳастай, Максим ТВ дигаву дигаш. Ҳоли ҳама ёро ма ҷамъ мекунам, иншааллоҳ, пешниҳод мекунам, бароварданашон мегирам. Аллоҳ ҳеҷ нокунад, бародари азиз, фақат шумо дастгирӣ кунед, видеоро паҳн кунед, подписаться, лайк, дакмаи патента фаромӯш накунед. Салому алайкум.